салом бонувони зебо. Салом ба ҳамаи духтароне ки нав подписатсия шудагиянд дар канали ман. Ба ҳама хушомадед мегӯям. Ва чӣ хеле ки шумо медонед, канали ман канали дарсӣ аст ва бисёр ҷойҳоро ман ба шумо мефаҳмонам. Не ки афсӯс яхел бонувони зебо ё хушашон наметиҳанд видеоҳои маро то вақташон тамошо кунанд, барое ки як саволро чандборҳо метиҳанд ки ман дар наворҳоям ҳамаи ҳамин гуфтагиҳои шуморо ман навор гирифтагиам, видео кардагиам. илтимос ай шумо хоҳаро, апоҳо, духтаракҳои хушрӯ, аввал наворҳоро тамошо кунед то охираша. Наворҳои ман он қадар минутҳошон зиёд нестанд, ҳамагиам 5 минутӣ 6 минутӣ вақти шумоя мегирад. Аввал нағзакак тамошо кунед, баъд ҷой нофаҳмоӣ бошад, нависонед мешавад. Куртакакеткая часпонданашам дар қад ҳаст, чихел кофтанашро ҳам пешро ба пушт часпонданашам ҳаст, чихел остинро часпонданашам ҳаст. То он ҷойҳое аст ки плечик дузиро ҳам нишон додагиам. духтарҳо, бонуҳои зебо, илтимос, хоҳаракҳои хушрӯ, аввал видеоҳоро то охираша тамошо кунед. баъд боз метавонед дар комментариҳо ҷойҳои нофаҳмидагиатонро нависонед, ман ҷавоб метиҳам. Ана акнун имрӯз мо як курта озбо поракуниша нишон метиҳам ва оста ҳар ҷо духти онро, куртаи тоҷикӣ какеткадоро ман ба шумо нишон медиҳам. Илтимос бо диққат гӯш кунед, нигоҳ кунед ва наворҳоро илтимос то охирашро тамошо кунед. Илтимос. Мана матои мо 3 метр аст. Баъди шуштан ва камтар камӣ кард. Барои ин мо аз мана тарафи мойраш милк шайин мана дидед, ин милк мо аз бари худашро намегирем, барое ки бари худаш тангай. Барои мо аз кушодиш мегирем. Кушодиаш мана аз поён. Мана аз поён. мана аз поён мегирем. тайёрии кушодӣ аз мо 75 сантиметр. Ман бисёр баъд зиёд намемонам, барое ки бо бараш танг накунад. Ам 1 сантиметр ҳаққи духт 77 пора мекунам. Кушодиашро 77 пора мекунам. ана духтаракҳои хушрӯ, мана аз ана ҳаминҷо то мана инҷо 77 сантиметр шуд. ани қага боқӣ монда монд бориктарак. Аз ин тарафи борикиаш мо остин ва эзор, пешак ё ки пуштак, барое ки ҳоло бо ин қадро ки ози ҷудо ки кардам, бо аз дарозии қадро гирифтем, аз поёнаш бо ан қага зиёдтӣ мекунад. Аз инҷо пешак пуштак мегирем, аз таракаш аз паплини аднатон ягон хел намуд мемонем. ана хоҳаракҳо аз ҳамин баре ки мана вайш буд бараш, ман якша камтар так кардам. мана бинед болои ҳам гузошта, аз поёнаш анқаш зиёдтӣ, мана инқаш болои ҳам 113 мондам. 106 тайёраш мебиёд. хай куртаи тоҷикӣ дар бисёр вақт хато шиданаш мекунад, пеш бар кофтанаш барои зиёдтар мондам, қариби 7 сантиметр 6 сантиметр зиёдтӣ мондам. ана акнун ҳамиро аз ҳаминҷо мана қайчӣ мекунем ва онро медаронем. аз инҷо пешак пуштак мебурод. мана ин бошад қадамон. мана ин қада бо аз инҷо ду тақсим мекунем, ин мешавад қад. хеле ки он дафъа ман ба шумо мерканависиро нишон додам, меркагириро нишон додам ва навиштанашро нишон додам. бисёре гуфтанд ки да маникен нишон диҳед. ба да маникен ман намехел. мана куртаи тоҷикӣ китфро аввал чен мекунед, дар танаи одамам намехел. мана тайёраш аз мо 9. мана дарозии пешак 27. дар ҳамон ҷо ҳам хел стрелко ҳастаст. мана кушодии пешак аз инҷа то инҷа то мана 33 сантиметр аст. мана пеши остин аз сари китф то пеши ана ҳаминҷа аз мо 16 аст. даҳани курта то байн 17. мана кушодииш 11. мана гарданам ҳамам хел аз ана ҳаминҷо то мана ҳаминҷо гарданаш аз мо тайёраш 16. дарозиша байн қати меёбем манам хел. ман хел нею, ман хел байн қати 19 тайёраш. кушодиш манам кушодиш ҳам ҷам хелсаге кушоди пуштака дидед қариб 39 38 омадаге. ай пеш чанд баробар зиёда. ин барои ман хел кашиш додан ки тангӣ накунад. мана инҷам ҳам хел
ҳама вақт пуштай пеш майдатар мебиёд. Пеш 16 буд, инҷа 14. вақти кофтанда и дигар хел кофта мешавад. Агар як хела монед, як хел пеш қадро кофтанашба як хел мешавад. дарозии қадашро бошад, аз ана ҳаминҷо чен мекунед. Мана ҳамин нуқтае ки остина вайш тамом мешад ку, мана остин то куҷое гирифта, ана ҳаминҷа монда чанде дарозии қадро чен мекунед. мана дарозии остинро ҳаминҷа қайда чанде ки дарозиашро таи кашашро бошад, мана аз китф монда мана хе чен карда гирдо ба гирд мана хе пройма ями куртаи тана ями одам ё ки танаш мана то ҳами байни дарза чен мекунед ки чанд бошад гирдо ба гирд. баъд ани банди дасташро ҳам чен мекунед. мана инҷая мана банди дасташро ҳам чен мекунед. анакун хоҳаро ҳозир мо аз рӯи анами куртаи гуфтагӣ ман меркагириашро нишон намедиҳаму бурида аллакай шумо медонед мерка гирифтанро медонед. мерка гирифта оста оста духтанашро нишон медиҳам. фақат илтимос то охирашро тамошо кунед. мумкин наворҳои ман қисм партоям ранги он наворҳои пештар қисми як қисми ту барое ки аз 10 минут зиёд партофта наметавонам. به اینم تماشا نمیکنید شما 10 minut باشد. برای همین 5 minути من نوار گرفتم. ممکن 2 قسم یا 3 قسم کرده به شما نشان دهم. به همتون برای کار دوامش رو انتظار شوید.